вақте ман бордор шудам, шавҳарам ба ман гуфт: ман фарзандро намехоҳам. ман бошам фарзандамро интихоб кардам ва шавҳарам ҷавоби маро дод. 3 талоқ кардам. гуфт: оё ман дар назди Аллоҳ гунаҳгор шудам? Илтимос ҷавобашро интизорам. дар ҳамин мо дар ҳаққи мо ғарибо дуои хайр кунед. хай ҳамун зарак таваллудш кина баги як кас дабтеш мардам дар нохуни фарзанд зоран. мардам мераван ай дедомо фарзандои ҳаромзодара мегиран меёран калон мекунанд. охир фарзанди та ақаллан ҳалолзода ай никоҳи исломӣ шидаст. агар ай бигӯяд ки ягон кас гудак дар корае ки бигира калон кунад, ба худо қасам садҳо талаб дорад. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. эпимедиония паста барои боқувват кардани мардонагии бадан, шахсоне ки бефарзанданд, баланд бардоштани фоизи сперма, хунук гирифтагии по ва рагкашӣ ва ҳамчунин барои ҳавсаларо баланд кардан, мази ҳанзал барои дарди миён, даст, по, ревматизм, равғани хелба барои хунук гирифтагии гурда, пешобдон, простатит, сангунамаки гурда, самёнванд барои иштиёҳ ва бузбала шудан. инҳо сабаб худо шифо, шифофармо ҳамаро розии шумо. шавҳаре ки худои таоло фарзандаш метавон, ай фарзанд бо ин мақсад ки дурӣ меҷӯяву зана маҷбур мекунад ки бара фарзанд тавайгон кун. ана аслан ҳамин фарзанд ҳаққи занай. мардои азиз хуб гӯш кунед. мақсад агар зан нахоҳа, ту ҳақ надорӣ ҳатто ҳамун нутфаи оби манита берун аз фарҷи зан бирезӣ. и ҳаққи занакай. ҳамун касое ки масалан дар вақти муомила ва муносибат ба занҳошо рифола истифода мебаранд, презерватив истифода мебаранд, оно фақат ба иҷозаи занак ҳамин кора метавонанд бикунанд. агар занак иҷозат ната бигӯяд ман мехоҳам фарзанд таваллуд кунам, ҳақ надорад. дар кадом сурат мақсад ки ҳамин танзим рухсатай. ҳамин мақсад ин кӯдака манъ кардан муваққат ё кӯдака гирифтан агар ба шарти 4 моҳа нашида бошад. дар ҳолате ки зарурат воқеъ мешавад. масалан зан беморай, беморӣ дорад, барояш таваллуд кардан мушкилай. зан фарз кардем ки фишори хун дорад, касали гурда дорад, духтуро тавсия намекунанд таваллуди фарзанда. ё ки масалан кӯдаки майдаҳак дорад, кӯдаки ширмакай, фақат синаи модарша мегирад. анами ҳолатҳода агар ба шарти ҳамун майдаҳакай ки вали мақсад ҳамун я моҳаву нав маълум шидагиай адсосиш мекунад, чикор мекунад, ин рухсатай. ҳаминам ба иҷозаи зан. агар зан нахоҳа, шавҳарро маҷбур кардан наметавонад ки ту бара кӯдаки шикамта бигӣ. хела марди ноҷавонмард будаста. яке аз сабабҳои асосие ки пайғамбар никоҳа ба худаш нисбат додааст ҳамин фарзандай. ҳазрат мегӯяд тазавваҷу вало туталлиқу, шумо зан бигиреву талоқ накунед. дар зан гирифтан ҳарис бошед, не ки дар талоқш на дар сар ту бигиред. фа инни мукофирун бикумул умам, фарду рӯзи қиёмат ман ба шумораи шумо дар пеши дигар пайғамбаро ифтихор мекунам. дар миёни дигар умматҳо ман ба шумораи шумо ифтихор мекунам. ҳазрат ҳатто намегузошт саҳобаро ки зана фақат ба хотири ҳамин қичоқу ба хотири ҳамин шаҳватронӣ бигиранд. зане ки таваллуд намекунад мегӯяд нагиренаш. ҳатто дар аҳодис омадааст як шахсе аз ҳамон саҳобаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба як зане маҳаббат кардааст. назди ҳазрат омад гуфт: ё расулаллоҳ, иҷозат ҳаст ҳамонро ман бигирам? беҳад зани хубай, ҳама ҷиҳата хубай, ҳамин як камбудӣ дорад ки нозуай, ақимай, намезояд. ҳазрат рухсатиш надод. рафт чанд нафар шахсои наздики пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам, баъзе саҳобаҳое буданд ки мартаба манзалатшо аз дигару баландтар буд. айна тасаввур кунед ки масалан ҳазрати абубакри сидиқу, умари форуқу, на ҳазрати усмону, ҳазрати алию нисбати дигару манзалатшо дар пеши пайғамбар баландтар буд. ҳамиёро миёнарав кард. кибре ҳазрата илтимос кунед мара иҷозат битам занака бигирам. ҳамон ҳамун тариқ ин диски любов қабидагӣ буд. ҳазрат вақти омадан гуфт тазавваҷул вадудал валуд фа инни мукофирун бикумул умам. занҳои фарзандзои бо муҳаббат интихоб кунед, зеро ман фарду рӯзи қиёмат бо шумораи шумо ифтихор мекунам дар байни дигар. охир нокас ғайрат надорӣ, хай ҳамун занак таваллудш куна. баги як кас дабтеш мардам дар нохуни фарзанд зоранд. мардам мераванд ай дедомо фарзандои ҳаромзодара мегиранд меёранд калон мекунанд. охир фарзанди та ақаллан ҳалолзода ай никоҳи исломӣ шидаст. агар ай бигӯяд ки ягон кас гудак дар корае ки бигира калон кунад, ба худо қасам садҳо талабгорай.
نخو آدم توی درجه را نامرد شود. سبحان الله، عجیب ده. این توجیکای بود که نامرد و بیغیرت نبودن، نمیدونه وابسته به همین زمان هم تریشیدن. سبحان الله. حضرت شیخ سعدی میگه یکی طفل دندان برآورده بود. هم بسیار یک نانخری زیادی تولد میکنه، گفته ای تاسی همین کارا میکنن. یکی طفل دندان برآورده بود. پدر سر به فکرت فرو برده بود که من نان دان از کجا آرمش، که من نان برگ از کجا آرمش، مروت نباشد که بگذارمش. یک شخص کمبغل بود است بیچاره، هم زنش بود است، بچه‌کش مایدهک دندان نداشته، سینه مادرش هم میمکیده. یه روز این یه چلیک شد دهن هم تفلک میدوزه که دستش میگزه. این خونه آباد میگه دندان برآورده، این یک دهن اوچش خولی بود تشید، من یورو اگجو پر میکرده باشو اینا نشوه بو پرتوی شوخی. چه بیچاره گفت این سخن پیش جفت، نگر تا زنی او چی مردانه گفت. اومد یه روز در پیش زنش شکایت کرد که زنک او این دندان برآورده از دردی سر، اینا دیگه بشیر نمیشه، مگرم شکمش سیر کنیم. میگه زنک غیرت همت شبه بین که با شوهرش مراجعت کرد، گفت مخرفند شیطان تا جان دهد، همون کس که دندان دهد نان دهد. هم مرده گفت ترسونچه که بد نشه، همون پروردگاره که طفل دندان میته نانش هم خودش مهیا میکنه. تواناست آخر خداوندی روز که روزی رساند تو چندین مسوز. او پروردگار تر خلق کرده است، قدرت توانایی او لایتناهی ای، قدرتش به همه چیز برسه. تیغ تلخ کف نشو. نگارنده طفل اندر شکم، نویسنده رزق روزی است هم. همون پروردگاره که طفل در داخل نطفه آب منی علاقه شکل صورتش هست کردگی، آنم رزق روزیش هم نوشتگی ای. علاقه اون 120 روزه در شکم اوچش نوشتن که این چی خیل زندگی میکنه و چی میخوره و رزق روزیش فراخه تنگه چی است. ولی آدم قدر نوجوان مرد باید نشوه. اما به هیچ وجه صورت مرد حق نداره که زن مجبور کنه که تو برای فرزند تربیت. خداوند همین فرزنده که فرزندی خوب و صالح جوان مرد به غیرت به دولت به کمال برسونه که همون مرد نامرد در ناخون پای همین فرزند زار شود به گردنه که کج با پیش فرزندش بیاید. آمین. یا رب. صاحب هذا الطعام والآكلين كلهم أجمعين، اللهم اوصلنا إلى جميع مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك.